салом дӯстон, айни замон дар гардиши фабрика қарор дорем. ноҳияи рӯдакӣ аз ин тараф роҳ ба сӯи мости 46 микрорайони шаҳри душанбе, аз ин тараф бошад гардиши Ленинград ва роҳ ба сӯи маркази ноҳияи рӯдакӣ. хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. деҳаи Истиқлоли 4. бисёр бад гап мезанем. рафт. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. дар ин ҷо мағозаи Сироҷ ва дар рӯ ба рӯи мағозаи Сироҷ ҳавлии фурӯши имрӯзамон ҷойгир мебошад дӯстони азиз. ноҳияи рӯдакӣ, деҳаи Истиқлоли 4, хонаи рақами 41. аз раҳи калон, аз гардиши фабрика то хонаи дӯстони азиз зиёда аз 2 километр мебошад. худи ҳавлии фурӯшӣ, ҳавлии калон аст дӯстони азиз. 11 сотиқ замин мебошад. заминаш замини калон аст ва 5 дар хона дорад дӯстони азиз. албатта ки ошхона, анборхона, ҳоҷатхонаву ҳамом ҳамаш қоидави ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. бо барқ ва об таъмин мебошад. ҳама дарахтони ҳавлӣ мевадиҳанда мебошад дӯстони азиз. дар наздикии ҳавлӣ бошад масҷид, 2 мактаб ва қариб ки як 9-10 махоза дар гирду атрофи ҳавлӣ ҳаст дӯстони азиз. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи ҳавлиро эълон мекунем дӯстони азиз. ҳавлӣ фавран бо нархи бениҳоят хуб фурӯхта мешавад дӯстони азиз. бениҳоят як варианти хуб аст, чунки фавран срочно фурӯхта мешавад. барои ҳамин ҳатман то охира тамошо кунед. акнун абзори ҳавлиро шурӯъ мекунем. ин ҷо чӣ хеле ки нишон додем, дарвозаи ҳавлӣ мебошад дӯстони азиз. ба 1000 мошин медарояд, меғунҷад даромади ҳавлӣ. ин ҷо ҷои як боғчаи ҳавлӣ дӯстони азиз ва бинои асосӣ. дар ин бино дӯстони гиромӣ 5 ҳуҷраи истиқоматӣ ҳасту ҳамом аст ва ин бошад бинои иловагӣ. дар ин бино дӯстони азиз ошхона ҳаст. дар ин тараф мебошад дараш анборхона ҳасту ҳоҷатхонаву ҳамом дӯстони азиз. навормона шурӯъ мекунем аз бинои асосӣ. ин меҳмонхона мебошад дӯстони азиз. якум ҳуҷраи истиқоматӣ. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ веранда аст ва дар ин ҷо сеюм ҳуҷра. аз ин дар медорем дӯстони азиз. дар ин ҷо роҳрав асту чоруму панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ ва ҳамом. ин чорум ҳуҷраи истиқомат мебошад дӯстони азиз. чӣ хеле ки мебинед спални гарнитур дораду манам ин як шкафи калон. ва дар ин ҷо панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ боз як тадигар спални гарнитур. дӯстони азиз, ин спални гарнитурро умуман чизу чораи хонаро соҳиби хона қати худшон мебаранд, лекин агар ба шумо лозим бошад, метавонед бо соҳиби хона маслиҳат кунед. бо нархи хуб ҳама ҳамин мебелу техникаро ба шумо мефурӯшанд дӯстони азиз. дар ин ҳолат хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. ин масъаларам ҳаст. ва дар ин ҷо чӣ хеле гуфтем? ҳамон. ва ин дӯстони азиз дуюм бинои ин ҳавлӣ мебошад. дар ин ҷо ошхона, анборхона ва ҳоҷатхонаву ҳамом. сабти ҳавлӣ ба анҷом расид дӯстони азиз. акнун гап мезанем оиди нарх. нархи ҳавлӣ бошад 500 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.